6 сокини ноҳияи Ховалинг ва вилояти Суғд бо ҷурми дуздии тақрибан 60 хар дар ин минтақа ба 2 соли ҷазои ғайриҳабсӣ маҳкум шуданд. мақомоти додгоҳӣ гуфтанд, ки ин афрод баҳори имсол ҳангоми интиқоли даҳҳо хар аз ноҳияи Ховалинг ба Душанбе дастгир шуда, то замони содир шудани қарори додгоҳ дар боздоштгоҳ буданд. ҳукми ин афрод аз тарафи додгоҳи ноҳияи Ховалинг эълом шудааст. шариф раҳмонзода, раиси додгоҳи ноҳияи Ховалинг рӯзи 12 октябр дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт, ин афрод дар пайи шикояти тақрибан 25 сокини ноҳия боздошт шуданд, ки аз якбора гум шудани харҳояшон нигарон буданд. 144 қисми 2 6 нафар буда шавандо ҳамаша 2 соли суд кунем ҷазои ғайриҳабсӣ 23 та ҷабр дида мегзарад 23 та ҷабр дида 23 ҷабр дида мегзарад. боздошту муҷозоти ин афрод ҳанӯз ба баҳси он ки шаҳрвандон бо харҳо чӣ кор мекарданд пурра рӯшанӣ наандохтааст. боздоштшудаҳо гуфтанд, ки дар ивази пул харҳоро пайдо карда ба баъзе муштариён аз вилояти Суғд медоданд ва аз сарнавишти ояндаи ин ҷонварон хабар надоштанд. ҷамшед Саидалиев, сокини 36-солаи ноҳияи Ховалинг, ки бо ҷурми дуздии хар боздошт шуда буд, гуфт бо дӯстонаш дар ин кор ёрӣ дод ва пояш ба парванда кашида шуд. ӯ гуфт: ура мо акай намид даими Ховалинг омадан, даими Ховалинг хар харидан, фамилияам бачаҳо ленобудӣ. мо вора намешнидем. уҷа ҳамиҷа яда ҳамун шиносо ба амвора хар харидан. фамилия ка ба амвора хар харидан во хар ҳамиҷа 100 сомон мехаридан, во да 200 сомонӣ мефурӯхтан ҳамиҷа. ҳамуҷа баъд яда гулак яда хари дуздӣ овардагӣ ба дуроварда буд, проблема ҳамун шидагӣ буд ака. қаблан бархе аз сокинони вилояти Хатлон аз гум ва кушта шудани даҳҳо хар дар ин минтақа нигаронӣ карда буданд. онҳо гуфтанд, ки афроди ношинос харҳояшонро аз назди хонаҳо дуздида, баъдан пӯсташонро гирифта, дар ҷарӣ ё ғорҳо партофта ё ба минтақаҳои дигар бурдаанд. баъзе аз сокинон гуфта буданд, ки тоҷирони чинӣ аз баъзеи онҳо харҳои аз пӯ уфтодаашонро ба хотири пӯсташон хариданд. аз инро бо ишора ба зиёд гум шудани харҳо ва куштори онҳо ин ҳодисаро ба ривоҷи тиҷорати пӯсти хар рабт доданд. дар бозори чин нархи пӯсти хар то $463 боло рафтааст. аз қадим дар тибби анъанаи чинӣ аз он давое месозанд, ки дар ҷаҳон бо номи этсиазо машҳур аст. онро барои хуб кардани гардиши хун, баланд бардоштани иммунитет ва нигоҳ доштани латофати инсон истифода мебаранд. дар чин талабот бо пӯсти хар рӯз ба рӯз меафзояд, аммо парвариши он коҳиш ёфтааст. чин барои таъмини бозори дохилӣ аз кишварҳои гуногун ин ҳайвонро меоранд. агар аз ҳиндустону ва покистон онро зинда биёранд, аз кишварҳои мисли Русия, Узбекистон, Украина, Қирғизистон, Қазоқистон ва Тоҷикистон танҳо пӯсти онро ворид мекунанд. тибқи ҳисобҳои бойторӣ ки соли 2015 анҷом шудааст, дар Тоҷикистон 184 000 хар сабт шудааст.